ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми ютуб ва нафарое ки дураи ватан ҳастен моро тамошо мекунед. имрӯз 29 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон дар канали Сауду ТВ пешкаштон мешавад. Сабр карда тамошо кунед. ва баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техникаву компанияву офиса чизе ки хулоса дорен дар ҳамин WhatsApp рӯӣ кунен. Сауду ТВ ки тамошо мекунен дар YouTube, дар 4 YouTube канал, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, дар аму Сомонтеҷи ва Одноклассники ва дигар сайтҳо паделисаву сторис мекунем. Бача азиз, ҳаракат карда сауду мекунем метем. дар видеое ки мондем ҳаракат карда лайкҳоро монем, дар канал подписатсия кунен, навора шурӯъ мекунен, тамошои баҳматон бача азиз. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиа кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. тамошобинои муҳтарам, ин шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо дар замин дар коре аз шаҳри Душанбе 3 соти хай, 4 соти хай замин боша, кадомтон дорен ягон дӯсту бародартон шояд замини фурӯши 3-4 соти хай дошта боша, дар ҳамин рақамҳои дастӣ ахириш 0055 метавонед нависен дар WhatsApp ёки дар рақамҳои дастӣ занг занед, мо мехарем мегам. ина дӯстон аз мо фақат эълон карданай. иншоалло ҳамин ака кораш буд мешавад. эълон дар кора ҳам хеле эълон шумода дар WhatsApp ма нависен, ҳамин хеле фасон ка нависен, далши навори баъда эълонш мекунем. мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бо тамоми санъаташ дар ноҳияи Рудакӣ дар гардиши Ленинград, фабрика Ленинград, духонагаҳи 45 квадрата дар соколни этаж бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ. нарх бошад 274 000 сомон дар соколни этаж. рақамҳои WhatsApp дастӣ рӯи экрани шумо баша азиз. бо тамоми чизу чорааш савдо мешавад. хона евроремонт, лаби роҳи калон, наздикии мактаб, масҷид, бозор, коллеҷи тиббӣ, маршрутҳо ҳама тарафа ҳастай мега бача азиз. шароитҳои хуб, беҳтарин, об, свет. то 46 микрорайон мега 6 километро масофа дорад. алиши ба мошинои нав болои сум қабул мекунем ёки заминои фурӯши аз ҳамин территорияи Ленинград боша, агар болои сум қабул мекунем, ина марамат занг занем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабӯз, Ганҷреза қарор дорад. 3.5 сотиқ замин, 2 ҳуҷра, 220 000 нарх бо муомила дорад. рақамҳои WhatsApp дастӣ рӯи экрани шумо. калидор баня, об свет дорад. хонаҳо шикатур кардагӣ, тиреза часпондагӣ, хобдаро часпондагӣ, дохили хонаҳо стяжка кардагӣ, шикатур кардагӣ, пачпаклёвка тайёр кардагӣ, монтаж кардагӣ ва разведко гузарондагӣ. ҳамин қаки бачаҳо ягон фалга мепартоен, қолин мепартоен, шпаклёвка мекунен, краскака зиндагиро сар мекунен. варианти зур 3.5 сотиха, духонага 220 000 сомон нархаш. аз думи Сауду ТВ метавонед ба дили пур ҳамроҳи соҳибмулк чахчах карда бигиренш.
ҳамин Саудо ТВ ки тамошо мекунен қабул мекуна, реклама мекуна бачаҳо. Чӣ молу маҳсулоте ки равон мекунен қабул мекуна, чӣ нархҳое ки мегӯянд ҳамон хел мо рекламагузорӣ мекунем. Шояд комментҳо шавад ки Саудо ТВ хонаҳотон қимати арзонай. Хулоса бачаҳо, соҳибмулкҳо чӣ нархҳое мегӯянд бояд мо реклама кунем. хушо ба ҳолтон ки моро мефаҳмед. Оиди хона занг. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 135,000 сомонӣ. сеҳуҷрага, сесотиха дар Шарора дар Ҳисор қарор дорад. хона бо хишти пухта бардоштагӣ, болош пӯшондагӣ. нигоҳ кунед кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. савдо мешавад 135,000 сомонӣ. аз думи канали Саудо ТВ занг занем бача азиз. нархи бениҳоят хуб, нархи дастрас. одамое ки мисли Саудо ТВ шароит надорен, инами хонара тавсиятон метем. хулоса ки хитон бо далши занг за пурсон шем бачако азиз. ира мегирен шкатуру, шпакилёвкаву, тирезаву, дару. хулоса сохтмони пурраи нотамом. неки ҳолати коробка савдо кесай 135,000 сомон. иншоалло бо ячнимчи муомила дора. занг за пурсон шем бача азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бача азиз. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 3 сотиқ замин дар деҳаи Зафареби шаҳри Ваҳдат 170,000 нарх савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат қишлоқи Зафареб баъди Мошинбозору Молбозор, баъди қишлоқи Чашма 3 сотиқ замин, гирди ҳавли маҳкам, кухни бания, ҳоҷатхона тайёр бо фундаменти 3 дар хонаи 6x3 ва 5x3 калидору бания. хуб дарониш кухни рехтагӣ тайёрай. документош хулоса ки занг занед. битону рехтагӣ, хона ҳами ҳолат кардагӣ, гирдаш маҳкам кардагӣ 170,000 нарх дорад. аз думи Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунем азиз. деҳаи Зафареб баъди Мошинбозору Молбозору баъди қишлоқи Чашма будааст. далши муроҷиат бикунем азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат дар пушти ҳайкали Модар пеши бозорда қарор дорад. анаи квартира дӯстони азиз духонага масоҳати 56 квадрата 170,000 сомон нарх гуфтанд ки шкатур кардагӣ, хуб монтаж кардагӣ савдо мешавад бо нархи 170,000. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагианд. баландии хонаҳо 3 метр, обсвет дора, бо канализатсия шаҳри пайваст мебошад, техпаспорт дора. хонаҳо шкатур монтаж кардагӣ тайёрай. 170,000. духонага 56 квадрат. занг за акақати чахчах кунед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 8 этаж масоҳати 40 метри квадратӣ дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд 250,000 нархаш срочно фурӯхта мешавад. тамошо кесен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. мегӯянд ҳамин ҳолат ай ин ҳамин састаяни 250,000 мегем. лифт дора, хуб балкон дора, балнисаву мактабу садик ино дар территорияш қарор дорад. 250,000 сум якхонага 8 этаж 40 квадрат бо ремонти хушроак 13 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд савдо мешавад. занг за пурсон шуд бача азиз. дӯстон, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин хонаҳотона роӣ кунед, видеонавор роӣ кунед, ҳамин тамошобинон бинанд, бихаранаш. мо Саудо ТВ фақат савдо мекунем, шумо равон мекунед, мо қабул карда пешниҳоди мардум мекунем бачаҳо. чизе дорен роӣ кунед, рекламагузорӣ карда фурӯшта бигзорем бачако азиз, ки мардум жда дорам. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшии Душанбе. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе дар 7 километр пушти бозори Ховарон. хона дар 5 этаж, дом 6 этажа, 4 моҳ пас тайёр мешавад. масоҳат 53 квадрат, 4 моҳ пас тайёр мешавад. нарх 320,000 сомон. телефон ватсап рӯи экрани шумо. боз маълумоти бештарша бигиред. ан ҳамин доми мо имрӯза хонаи мо дӯстон дар ҳамин дом қарор дорад дар 5 этажаш. общий дом 6 этажа. чӣ хелги қайд кардем.
320,000 нарх 53 квадрат. нархи зур территория ҳафтум бениҳоят обод пушти бозори Ховарон. занг зад далчи пурсонши бача азиз. аз куҷо хона замин квартира дар кор дар ҳамин таги комментария нависонда монед доштагио мода рӯй мекунад бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 9 этаж масоҳати 45 квадрат дар 4 микрорайон шаҳри Турсунзода 160,000 сомон нархш. нархи зур 45 квадрата ва бача духонагаи фасон мешава. ами проект агар кам бутонен, мисол шарт нест ами ҳоҷатхона ва баняра калон ака ҳоҷатхона майдаакшам хубай. баняра хай боли меникинен ки мисол квадрата и тараф хона да бикунен да. кухняам ягон удоб никнен мисол. хулоса бо проекти ки кинен ки яму фаҳм одамо яму проект кунам ягон фаҳм мефаҳмидагиша хулоса ами чӣ кинен бо 160,000 сом 45 квадрат духонага хуш мешава. аммо духонаи фикр мекунем ки 3/5 ам шавад. духонаи 3/5 мешава хушру 15 квадрат дохили хонаҳо шава. агар ами 15 квадрат аммо ҳоҷатхонаву баняву чиш мешава, кухниш мешава. занг зад пурсонши бача. мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар соколни этажай дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. 32 квадрата 220,000 сум меганша ки ремонт кардаги тайёрай. якхонага дар соколни этаж дар 65 микрорайон қарор дорад. пушти хоб 8 поликлиника об свет ҳастае, канализатсия ҳастае. бозори Корвону Гипразем наздик, магазин, мактаб, садик ҳама наздикӣ, сиёмамол наздик, саховат. хоб навӣ надорам мега ҳуҷҷатҳо ҳама 100% ҳастае. сум дар корай 220,000 сум 32 квадрат дар соколни этаж якхонага Фирдавсӣ Душанбе. занг зад чахчах кунем азиз. дар ватсапшон ахираш 002 аз номи канали Савдо ТВ метавонен дӯстон салом бирасонен. ин ами хеле хона савдо мешава 220,000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар 1 этаж масоҳати 50 квадрат дар назди бозорчаи шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 245,000 ҳолати коробка 50 метри квадратӣ. рақамҳои ватсапшона аз номи Савдо ТВ метавонен муроҷиат бикунем бача азиз. одамое ки аз Ваҳдат квартира арзон нархи дастрас хоҳиш карден, марамат қабулш кунед. хона бо хишти пухта перегородко кардаги тайёр 2 ҳуҷрагаи 50 квадрата, яъне ки ҳолати коробка савдо мешавад. тиреза дар хито мечаспонанд ё ки хитшон мечаспонанд, зависит ҳамин фирма мекунад бачаҳо. занг зад далчи чахчах кунед. ирӯза навор дӯстон ҷамъат чизе ки ёфтем рӯй кардем хоҳиш кардем ҳамаша мондем. далчи дар ҳамин ватсап рӯй кунед. мардум жда дорад навор карда пешниҳоди мардум бикунем. ҳаракат кард савдо карда метем бачаҳо. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. зинда бошед. зор раҳмат ки ҳар рӯза Савдо ТВ тамошо мекунед. ин ҳамин доми мо ирӯза ҳамин хонаи мо бача азиз.